садбарг аслан аз кишвари Ташкент дар хуч пайванд кардагӣ аст ва мо меорем онро дар кишвари худамон адаптатсия мекунем, яъне ба иқлимамон тобовар мекунем. Баъдан мисол ҳамчун гулдаста онро парвариш мекунем, букетҳои ҳархела мекунем. Нархи як донаи он тақрибан 1 сомон ё ин ки 1.5 сомон мебошад. ҳар як амун шохчае ки месабзад то 10 та гулро яъне аз худ ҷудо мекунад. Аслан тамоми намуди садбаргҳо сарчашмаи ҳамун парваришаш аз Ташкент мебошад. Якум сорташ Голландия меравад, дуюм сорташ Москва меравад, сеюм сорташ Душанбе мебиёяд. Бисёртар гулҳои мавсимӣ мо бибиёрем. Инҳо мебошанд салвия, петуния, катарантус, виола, бархатси. Зиёданд гулҳое ки мисол аз тухмияш парвариш карда мешавад. Инҳоям аз мисол салвияро аз Москва мебиёрем тухмияшро. Баъдан онҳоро дар торф мекорем то ба инам дар фасли зимистон овардан дар кор, чунки то 2 моҳ то инкишоф ёфтан то гул карданаш 2-3 моҳ дар кор аст.